салом алейкум дӯстон ва ҳамватанон. субҳаналлоҳ, як гурӯҳ одамои беномуз даюсе баромаданд манъ мекунанд сатр ва ҳиҷоби зан ва модарони баномуси миллати тоҷикро. инҳо худ даюс беномус ҳастанд ва мехоҳанд ки дигарон монанди ҳаминҳо бошанд. миллати тоҷик машҳур аст аз ғайёрӣ, баномусӣ. валекин ин нигоҳ мекунед, ин мард як гурӯҳ одамо баромаданд манъ мекунанд сатрро. ин занҳо баномус ҳастанд ки мехоҳанд ки тани худро пинҳон кунанд, валекин шумо даюсо мехоҳед билъакс. мо миллати тоҷик фахр мекунем аз исмоили сомонӣ. нигоҳ кунед, исмоили сомонӣ ӯ худаш як марди шери нар буд. дар замони ӯ рӯйдакӣ, фирдавсӣ, сино ва ғайра мардо буданд ки риш доштанд, баномус буданд, намегузоштанд ки занҳои онҳо урён бошанд. ин хел миллати тоҷик буд. агар қаҳрамони мо фирдавсӣ миллати худро дар замони мо медид, чӣ мегуфт? нигоҳ мекард, мардо ришона қоқ тарошдаги ранги галубоё ва занҳои худро урён мемонанд, даюсанд. чӣ мегуфт ба ҳоли мо? ва Диловар Сафаров мехоҳад филми Исмоили Сомониро сиёмка кунад. нигоҳ мекунем, дар филмаш мардои ришдор як шерои нарро ҷудо карда гирифт ва мехоҳад ки насли миллати тоҷикро ҳаминтури нишон диҳад. лекин агар ту актёри Исмоили Сомониро ришашро қоқ тарошӣ, занҳои Исмоили Сомониро урён нишон диҳӣ, бовар кун, зуд ба ту $1 миллиард пул ҷудо мекунанд ва зелони свет медиҳанд ки корро давом деҳ. нигоҳ мекунед, алон як гурӯҳи одамони даюсе пайдо шуданд, мехоҳанд миллати моро аз байн бубаранд, фарҳанги моро аз байн бубаранд. нигоҳ кунед, ҳамин кӯдакони мо дар иди тоб мехӯранд, хурсандӣ мекунанд, ҳаминҳоро ҳатто манъ карданд. ин хоса фарҳанги миллати тоҷик ҳаст. ин беномуси даюсо мехоҳанд ё миллати тоҷикро аз байн бубаранд, ё таърихи моро аз байн бубаранд, ё моро ғулом тайёр карда истанд. як миллате ки таърихи худро надонад, фарҳанги худро надонад, ғулом мешавад. мо иқадар миллати бузург ҳастем ва муроҷиат мекунанд ба милисаҳо ва дигароне ки ин хел қонунҳо мебароранд, ҳимоят мекунанд ва ҷорӣ мекунанд. аз худо тарсен. шумо бо дини Аллоҳ ҷанг дорен. шумо худро мусулмон меҳисобед ва падар модари худро ҷаноза хонда бо исломӣ гур мекунед ва шумо бошен бо дигар шиёри ислом, ин риш сатр ки ҳаст, ҷанг доред, манъ мекунед. аз худо тарсен. дар паси парда ин хел қонунҳои зидди исломӣ мебароред. алон нигоҳ мекунед, тоҷикистон чӣ як дар ғазаби худованд ҳаст, чӣ қадар селҳо омада истодааст, чӣ зарарҳои табиатӣ дида истодаем. ва касоне ки ин хел қонуни зидди исломиро дастгирӣ мекунанд, ману шумо ин дунёро тарк мекунем, рӯзи қиёмат дар назди Аллоҳ рост истода дар ин кормо ҷавоб медиҳем. худованд аз ин ҳолати мо дар Қуръони Карим мегӯяд, дар сураи Асҳоб ояти 67: худоё, мо итоат кардем ин раису ин одамое ки қонунҳо бароварданд, мо инро итоат кардем, кӯбаро калонои худро итоат кардем ва инҳо моро аз роҳи рост гумроҳ карданд. ва дар сураи 7 ояти 38 мегӯяд ки як гурӯҳе дар дӯзах медароянд ва дуюм гурӯҳе ки медароянд, гурӯҳи якум гурӯҳи дуюмро лаънат мекунад. мегӯяд: э худоё, ҳаминҳо сабаб шуданд ки мо дӯзахӣ шудем, ҳаминҳо дар зери парда макру сир қонунҳои зидди исломӣ бароварданд, мо пайравӣ карда гумроҳ шудем. инҳоро азоби дудараҷа бидеҳ. вале ки ҳамаи инҳоро худованд дар дӯзах медарояду мегӯяд ки ҳамаи шумо дар дӯзах азоб мекашед. ва ин одамое ки раиси шумо буданд мегуфтанд: шумоҳо нам монанди мо ҳамаи одамои паст буден, ин қонунҳои риоя мекарден. азоби худованд ҳақ аст бар сари мо ва бар сари шумо. барои ҳамин ман мегӯям ки аз худо тарсен, ин хел қонунҳоро дастгирӣ накунен, ҷорӣ накунен. миллати тоҷик баномус ҳаст. шумо наметавонед номуси инҳоро шиканен. мардум бедор мешаванд, як рӯз як рӯз бар сари шумо мехезанд. шерои нар, нагузорен ки зану фарзандони шумо урён бошану мардои бегона тамошо кунанд. ҳимоят кунед аз насли худ, аз фарҳанги худ, аз миллати худ. шуморо ба худованд месупорам. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.